ассалому алейкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар пушти Гранд Отель наздики Овирда ҷойгир мебошад. аз ин тараф Овир, дар инҷо супермаркети Овар ва аз ин тараф бошад Гранд Отель Славянский. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат, худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 10 ошёнаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино техпаспорт дорад, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз беғарзи микроволновка, стол ва якта картина, дигар ҳамаи чизҳояш меистад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ин даромадгоҳи хона бошад. дӯстони гиромӣ, роҳ раваст якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом. дӯстони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки аз ман ҳаминҷо сар карда то ошхоная рафтагӣ тёпли пол мебошад, яъне як қисми коридор ва ошхона тёпли пол дорад. марҳамат, ҳуҷраи истиқоматӣ. ман ҳамин картинаро мебарам. дӯстони азиз, трезои хона тарафи двори биноро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. маркази шаҳри Душанбе. ин ҳаммом, ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона. ва дар инҷо бошад ошхона. дӯстони азиз, соҳиби хона дар мебелу техникаи ин хона маблағи зиёд сарф кардагианд. мебелу техникаи ин хона қимат ва босифат мебошад, чунки ин хонаро барои худашон кардагианд. нархи хона бошад бечизу чора сари 1 метри квадратӣ $1550, бо чизу чора $1600. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.